тавре гуфта нишондиҳанда барои ҳисобҳо 75 сомонӣ мебошад ва ду нишондиҳанда барои ҳисобҳо дар маҷмӯъ 150 сомонӣ ташкил ва сари ҳар як кӯдак дар 3 моҳ як маротиба. зан ба ана ҳамон 825 сомоние ки гуфтем дар маҷмӯъ дар 3 моҳ 206 сомонӣ ба оила ва зан ба ана ҳамон 25% аз ҳисоби аз ҳаҷми умумии маблағи пардохт гардида. ин яъне чиро дар назар дорад? ин дар назар дошта шудааст ки барои кӯдаки то синни 16 сола агар дар оила 3 нафар кӯдаки 16 сола бошад ба сари ҳар як кӯдак ҳар 3 моҳ 37 сомонию 50 дирам 37 сомонию 50 дирам ҳар 3 моҳ ба сари ҳар як кӯдак, яъне ба 3 кӯдак ҳар як ана ҳамон кӯдак ана ҳамон 37 сомонӣ 37 сомонию 50 сомонӣ илова ба кӯмакпулии нуронии иҷтимоӣ. боз ҳастанд оилаҳои камбизоате ки ғайр аз кӯдакони хурдсоли то синни 16 сола доштанд, кӯдакони ноболиғ дар оила ҳастанд пиронсолони нафақагир. шахсони пиронсолон ҳастанд ки онҳо ба дастгирии иловагӣ ба дастгирии иҷтимоӣ ниёз доранд ва ба ин қишри осебари ва ба ана ҳамин гурӯҳ низ кӯмакпулии иловагӣ, чунки онҳо дар ҳамин оилаи камбизоат зиндагонӣ карда истоданд, илова ба кӯмакпулии нуронии иҷтимоӣ ки 825 сомонӣ ҳаст. шахси пиронсолон кадом пиронсол, кадом сину сол? дар қарори ҳукумат омадааст ки пиронсолони 80 сола аз 80 сола болои нафақагири иҷтимоӣ, яъне дар оила агар як нафар ё ду нафар ё шояд 3 нафар нафароне ҳастанд ки пиронсолоне ҳастанд ки 80 сола ҳастанд ва аз синни соли 80 сола боло ҳастанд ва онҳо нафақагири иҷтимоӣ ҳастанд, гирандаи нафақаи иҷтимоӣ мебошанд. ба ана ҳамин нафарон низ ана ҳамин кӯмакпулӣ низ ҳамин кӯмакпулӣ низ муайян гардидааст ва ҳаҷми онҳо низ ҳамин кӯмакпулӣ низ ба онҳо тавре ки ба кӯдакони хурдсол дода мешавад ба онҳо низ аз рӯи ду нишондиҳанда барои ҳисобҳо 150 сомонӣ дар маҷмӯъ ва ҳар 3 моҳ 37 сомонию 50 дирам маблағ ба сари ҳар як пиронсоли нафақагири иҷтимоӣ ки синни соли аз 80 сола боло ҳаст кӯмакпулии иловагӣ таъин ва пардохт карда мешавад.